алейкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, мо имрӯз дар маркази ташхисӣ ва табобатие ки дар маркази шаҳри Панҷакай кушода шуда буд, мо чандин маротиба реклама кардем, қарор дорем. Барои чӣ мо имрӯз махсус инҷо омадем? Ҳаминҳо ба хулосаи омадагӣ ҳастанд ки то ба охири моҳи шарифи Рамазон аз ҳамон маблағе ки аз шумо ба даст мебиёранд 20%-ашро барои корҳои хайриявию ва он одамое ки имкониятшон маҳдуд асту муҳтоҷ ҳастанду инҷо барои хизматрасониҳои ҳаминҳо мебиёнд, ба ҳамон ҷо сарф мекунанд. Яъне ки шумо агар то ба охири моҳи шарифи Рамазон аз хизматрасониҳои ҳаминҳо истифода агар баред, ҳам роҳат мекунед, ҳам фароғат мекунед, ҳам истироҳат мекунед, ҳам табобат меёбеду, ҳам ба сабобияте ки ҳаминҳо харҷ мекунанд шомил мегардед. Хизматрасониҳои инҳо фитобочка, чизи аниқ, электрофорез, маҳз дармонӣ, массаж мекунанд ва ба он инсонҳое ки ба бемориҳое ки рехтани мӯи сар дучор шудагӣ ҳастанд табобат мекунанд. Инчунин тоза кардани рӯй, свет мондан ва физиотерапия мегӯн ку астрахандроз, грижа ва фишорбаландӣ, ҳамин гуна бемориҳоро низ табобат мекунанд. Рақамҳо барои тамос WhatsApp аст 92 840 60 68. ҳатман муроҷиат кунед. аз ҳамин имкониятҳое ки имрӯз ба даст омадагӣ асту вақт хело кам мондагӣ аст, аз даст надиҳед. саломату сарбаланд бошед. хонаободиву зафармандиву саломативу дастдарозиву фароғати рӯзгор насибатон. Тоҷикистон ба пеш.